сер Ҳемфри Дэви. Сер Ҳемфри Дэви химик, аргохимик, физик ва геологи бритониёӣ, ихтироъкор, яке аз асосгузорони электрохимия буда 17 декабри соли 1778 дар шаҳри Пензанси Англия ба дунё омадааст. Таҳсилоти ибтидоиро дар гимназияи шаҳри Пензанс гирифтааст. ӯ бо кашфи як қатор унсурҳои кимиявӣ аз ҷумла калий, натрий, калсий ва барий ва ихтирои чароғи бехатар барои кормандони конҳо шӯҳрати ҷаҳонӣ пайдо кардааст. Соли 1799 сер Ҳемфри Дэви бо оксиди нитроген таҷриба гузаронд. ӯ мушоҳида кард, ки нафас кашидан аз ин газ ҳолати сархушӣ ва хандидани ғайриихтиёриро ба вуҷуд меорад. Аз ҳамин сабаб онро гази хандаовар номид. Ба гуфтаи Дэви ин газ метавонад ҳисси дардро коҳиш диҳад ва пешниҳод кард, ки онро дар ҷарроҳӣ ҳамчун воситаи беҳискунанда, яъне анестезия истифода бурдан мумкин аст. ӯ соли 1803 узви ҷамъияти шоҳигарии Лондон интихоб шуда, аз соли 1820 то соли 1827 дар он ҷо ба ҳайси роҳбар кор ва фаъолият намудааст. Соли 1819 узви хориҷии Академияи илмҳои Париж ва соли 1826 узви фахрии хориҷии Академияи илмҳои Петербург гардид. Дэви дар синни 34-солагӣ барои корҳои анҷомдодаи илмияш бо ҷоизаи шараф сарфароз гардид. соли 1819 ӯ барои хизматҳои бузурги илмӣ ва ихтирооти худ унвони фахрии баронетиро ба даст овард. сер Ҳемфри Дэви соли 1826 ба сактаи апоплексикӣ гирифтор шуда, 29 майи соли 1829 дар синни 50-солагӣ дар Женева аз дунё даргузашт.